солҳои охир донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон макони баргузории озмунҳову чорабиниҳои сиёсӣ ва фарҳангӣ гаштааст. Ин навбат 1 майи соли 2025 дар донишгоҳ озмуни ҷумҳуриявӣ беҳтарин донандаи кодекси андози ҷумҳури Тоҷикистон бахшида ба рӯзи кӯмақомати андози назди ҳукумати ҷумҳури Тоҷикистон ва соли маърифати ҳуқуқӣ аз ҷониби кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳури Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар он 120 донишҷӯ аз 14 муассисаи таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ иштирок намуданд. Сипас дар толори фарҳангии донишгоҳ оғози чорабинии озмуни мазкур баргузор гардида, сараввал ректори донишгоҳ Абдуалимзода Ҳакимбек Абдуалим баромад намуда меҳмононро ба донишгоҳ хушомадед гуфта ба иштирокчиёни озмуни мазкур бурбордиҳо тамоно намуд. баъдан Собир Вазиров аз номи роҳбарияти кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирокчиёни озмунро муборакбод намуда қайд намуд, ки мақсади баргузории озмун ин тарғиби сиёсати андоз ва андозбандӣ, ҳамчун поягузори давлат, дарки масъалаҳои андозбандӣ ва баланд бардоштани маърифати андозшупорӣ мебошад. дар идома баромадкунанда шартҳои озмунро ба иштирокчиён шинос намуда қайд намуд, ки озмун аз рӯи ду номинатсия даставии амалӣ ва даставии назаравӣ баргузор мегардад. сипас озмуни мазкур миёни дастаҳои муайяншудаи қоръакашидашуда дар толори омодашудаи озмун баргузор гардида, баъд аз анҷоми он аз ҷониби аъзои комиссия, ки намояндагони кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳури Тоҷикистон ва вазорати молияи ҷумҳури Тоҷикистон буданд, ғолибони озмун муайян карда шуд. баъдан нимаи рӯзи 2 майи соли 2025 озмуни ҷумҳуриявӣ беҳтарин донандаи кодекси андози ҷумҳури Тоҷикистон ҷамъбаст гардида, ғолибону ширкаткунандагони фаъол бо ҷоизаву мукофотполиҳо сарфароз гардонида шуданд. дар оғози маросими ҷоизасупорӣ ректори навтаъингардидаи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Бобоҷон Сатторзода баромад намуда қайд кард, ки ҳадафи гузарондани озмуни мазкур баланд бардоштани савияи дониши мутахассисони ояндаи соҳаи андоз ва андозбандӣ ва дарёфти чеҳраҳои нав мебошад. баргузории чунин озмун таъмини ҳамбастагии назария бо амалия ба ҳисоб меравад. дар номинатсияи дастави амалӣ ҷойи якум насиби дастаи донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон, ҷойи дуюм дастаи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ва ҷойи сеюмро дастаи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон соҳиб гардиданд. дар номинатсияи дастави назаравӣ бошад ҷойи якумро дастаи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон, ҷойи дуюм насиби дастаи донишкадаи техникии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва дастаҳои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ғолибиятро ба даст оварда ҷойи сеюмро ба худ муносиб донистанд. ҳамзамон ба ҳайати ҳакамон Собир Вазирзода, Обиди Муҳаммадсаид, Комрон Саидов ва Умед Абдулмаҷидзода барои бароҳмондани ҳамкориҳои пайвастаи судманди дуҷониба ва ҷиҳати шаффоф ва одилона баҳогузорӣ ва ҷамъбаст намудани озмуни мазкур бо сипоснома сарфароз гардонида шуданд. дар анҷоми маросим дар вазъияти тантанавӣ ба ҳама ғолибону иштирокдорон диплому ифтихорнома ва сипосномаи тӯҳфаҳои омоданамудаи кумитаи тадорукати озмун тақдим карда шуд.